ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 10 октябри соли 2023 мебошад ва ман қарор дорам дар хонаи худам ва хонаи ман акаи ҳоҷи Фаррух меҳмон шудан, ташриф овардан. Ассалому алейкум акаи ҳоҷи Фаррух, хуш омадед ба хонаи ман акаҷон. бовар кунед вақти шумо занг задед, ман бисёр сари ман ба осмон расид ки шумо хонаи ман омадед меҳмонӣ хабаргирӣ ва хуш омадед боз як маротиба ба хонаи мо. ва акаи ҳоҷи Фаррух ягона узрашда ягона пистапарвари Тоҷикистон ки ман шинохтам, ман дидам ки инқадар пистаҳои нозанин парвариш мекунанд, пистаҳои оли ҷаноб парвариш мекунанд. ба хонаи ман инқадар писта гирифта овардан ва мо дар даруни табақ рехтем. ҳозир акаи ҳоҷи Фаррух дар бораи ин пистаҳояшон гап мезананд. ин чӣ пистаҳо аст, барои чӣ инаш бирён будааст, инаш хом будааст, инаш куфтагӣ будааст, барои чӣ ино сортировка кардан. ҳоҷи бобо, салому алейкум. бо як бор дига як чорта сухан дар бораи амин пистаҳотон гап мезанед ки кай чиндед шумо ин пистаҳотона? Чанд қа чиндед? мо ин пистаҳоя баъд аз ири истиқлолият чиндем. 9 сентябр сар кардем чиндана. як 3-4 рӯз давом ёфт писта чинимо чиндем. баъди вай оварда коркард кардем. баъд аз коркард ино табақабандӣ кардем, хушк кардем. баъд ҳозир ба шаҳр овардем ба нияти фурӯш. ният дорем ки фурӯшем як миқдор шаҳр. худо хоҳад чанд қа шуд? чени рӯз ки насиб гирифтем, худоро шукр, алҳамдулиллаҳ. акун дар бораи ин пистаҳо гап занед. ин чӣ номуд пистаҳо аст? Кани як так нишон дода гап занед. ин пистае ки дар ин табақ мебинем, ин пистаи барои мо навъи якум аст. навъи якуми мост. ин пистаи хом аст, аҳмадӣ сафеде ки мегӯем ҳаминае. баъдан ина барои хӯрдан истеъмол ва инчунин барои шинондан истифода мебарем. ин хом аст. мағзаш пурра дар дастгоҳи хушккун ворид шудагӣ нест, ба хотире ки нутфа ин насӯзад, бирён нашавад. ина бо тарзи табиӣ дар афтоб хушк кардагием. ина мардум метавонанд ҳам барои истеъмол гиранд ва ҳам барои шинондан. мо худамон аз ҳамин истифода мебарем барои шинондан. ин пистае ки дар ин табақ аст, ин писта навъи дуюм аст. дастгоҳе ки мо коркард мекунем ба навъҳо ҷудо мекунад. навъи аввал, навъи дуюм. ин навъи дуюм аст, мо бирён кардагием. инам бисёр хушлаззат аст. ин аз ҳисоби лаззат аз ин бида беҳтар аст, не ки ин аз ҳисоби витамину фоиданокӣ ин беҳтар аст. дараҷаи сеюмша мо даҳанбаста аст пистаҳои мо. ва даҳанбандаи мо дар дастгоҳ мешканему мағзша берун мекунем аз замон писта. мағзша мефурӯшем иншоаллоҳ. мағзша ҳам истеъмол мекунем. яъне шумо ҳозир мегӯед ки барои фурӯш пистаи хом доред, пистаи бирён доред ва пистаи мағз кардагӣ доред, дуруст? инчунин пистаи мағз кардагӣ дорем. се намуд писта дорем. маҳсулотатонро ба Душанбе оварде дастрас намудед? дар Душанбе ҳаст. шахсоне ки мехоҳанд муроҷиат кунанд, ман телефони шуморо мемонам, ба шумо занг мезананд, аз шумо дастрас мекунанд, дуруст? нарху навашро чанд пули мегӯед? бале, бо ҳар касе ки телефон кунад вобаста аз меъёре ки мегирад, миқдоре ки мегирад, он нархҳомона гап мезанем. ҳоҷи бобо, бисёр ман аз шумо миннат дорам. акун оиди пистапарвари 3-4 саволтиам ба шумо мумкин ме? ҳоҷи бобо, манами шумо имсол писта гирифтед. аз ҳамин пистапарвариятон баракат ёфтед? албатта баракат ёфтем. пистапарвариро чанд сол пеш сар карда будед? мо пистапарвария соли 2009 сар кардем. аз дона шурӯъ кардем, аз кишти дона ва дудила будем оё мешавад ё намешавад. дар рафти кор ба бисёр хатогиҳоям роҳ додем, ҷой додем. баъд бисёрша ислоҳ кардем, шояд баъзеёш ислоҳ нокарда монданд. умуман оҳиста оҳиста мо муваффақ шудем ки ҳамин ҳосили пистаро ба даст биёрем. ҳозир акун аз корҳои кардаги худамон розием, худо ба шукр. чени рӯз ки насиб як танга ним танга метиҳад. аз бисёр машаққатҳо халос шудем. дигар дар фикри муҳоҷирати меҳнатию дигар фикрҳо нестем. дар ҳамин боғҳои худмон кор мекунем, оилавӣ кор мекунем. баракат ёфтем, худоро шукр.
ҳоҷи бобо, шумо ҳозир ба мо гӯё ки мо рафта дидагӣ будем, як маротиба дар навор нишон додам, як миқдори камтараша нишон додагӣ будам ман пистапарварии шумо, пистабоғи шумо. Умуман чанд қадар писта коридагӣ, писта шинондагӣ шумо? Чанд гектар? Умуман зери 100 гектар боғи писта дорем мо. Айни ҳол зери 100. Бале. Ин мухталифан боғо. У боғе ки шумо ба навор гирифтед, боғи кӯҳнатарини мо буданд ки 15 сола буданд. Баъд бо як боғи 30 гектара дорем ки як 8-9 сола аст, ваям ба самар омадааст, ваям мева метиҳад. Баъд бо боғҳои 3 сола дорем, боғҳои 2 сола дорем. Имсол бо ният дорем бо боғ кунем, мо табақабандӣ карда боғ кардан мегирем. Як савол дига, ҳамин халқ бисёр худи ҳам қумсангиранд, шумо намедонанд, мегӯянд кадом маҳаллаи қумсангирда шумо ҷойгир шудагӣ? Минтақаи мо водии Чорум мегӯян. Водии Чорум? Чорум далина мегӯян ба русӣ, ҳамсарҳади Бешаи Палангои мо. Раҳмат. Анакун ҳоҷи бобо, шумо гӯя ки ҳамин пистапарварӣ чӣ қадар фоида меорад? Пистапарварӣ яке аз соҳаҳои фоиданоктарини боғпарварӣ ба ҳисоб меравад. Солҳои аввали парвариш як миқдор мушкил дорад. Мушкил агар ки интихоби минтақа, интихоби ҷой, самти шамол, обои зеризаминӣ, баъд интихоби хок, ҳама ино бояд ба назар гирифта шавад барои шинондани писта. баъд аз ҳама мушкилаш дастрас кардани ниҳоли писта аст. Агар шумо ниҳоли пистаи пайвандиро дастрас кунед ва нағз соли аввал парвариш кунед, вай бисёр пуртоқат аст. Як меҳнати зиёд талаб намекунад. Агар ки дастрас кунеду шинонед, иншоаллоҳ ки солҳои сеюм, чорум вай ба ҳосил медарорад. яке аз ҷиҳатҳои беҳтарини пистапарварӣ ин аст ки нигаҳдории бисёр нигаҳдориаш осон аст. Нигаҳдорӣ мушкил надорад ба мисли меваҳои тар. барои ангури яхдон лозим аст ё ки барои себ ҷои махсус лозим аст ки салқин бошад. шояд ки олуро нигаҳдорӣ карда нашавад, шафтолуро. барои нигаҳдории зардолу вай ҳатман хушк кардан дар кор аст. нигаҳдории писта мисли нигаҳдории бодоми чормағз аст. дар ҳамин халтаҳо мегирем, дар як ҷо мемонем, меистад. Агар муш набарад, дигар ягон мушкил надорад. ин бисёр ҷиҳати хуб аст, ҷиҳати хуб аст. Ина коркардаш қинд аст тоза кардан, аз пӯст ҷудо кардан, хушк кардан? албатта давраи қадим бо даст ина покиза мекардан бибиҳои бобоҳомон. мо ям солҳои аввал ки ҳосил кам буд, бо даст пӯст мекандем, яъне ки дар болои битон мемондем, дар дастҳоамон як калуша мепӯшидем, мешакидем ки пӯсташа парт ояд. баъд бо як дона дона ҷудо мекардем. ҳозир вақте ки ҳосиломон зиёд шуд, албатта дастгоҳ гирифтем, ин ҳама кора дастгоҳ мекунад. дигар мо фақат бо даст мечинем. албатта дастгоҳҳои чиндагарам ҳаст, леки вай дар Тоҷикистон ҳам нест, ҳам вай мо тавсия наметиҳем, ба хотире ки дарахта ончунон бо шиддат меларзонанд ки ба ғайр аз шоху навда решашам меҷунбад. вай решашак ҷунбидан дилкаш нест, бояд ки наҷунбад, реша наҷунбад. ба ҳамин хотир бо даст мечинем. дигар бақия ҳамаи кора дастгоҳ мекунад. дар дастгоҳҳои махсус меандозем ки пӯст мекунад, баъд калибровка мекунад, мешӯяд, табақабандӣ мекунад, дастгоҳҳо хушк мекунанд. умуман ки дастгоҳ мекунад ин кор. ҳоҷи Фаррух, акаҷони ман, бародар, шумо касабаи асосиятон чист? Илми че тамом кардагӣ, хондагӣ ҳастед шумо? шуғли асосии ман забоншиносӣ аст. Забоншиносӣ аст? бале, забоншиносӣ. Кадом забонҳоро бисёртар хондед шумо? мо забони англисия хондем, дар Туркия забоншиносӣ хондем, Тӯмер мегӯянд, Туркча ӯрати марказӣ. онҷа дар Амрико таҳсил кардам, дар донишгоҳи педагогии Тоҷикистон солҳои аввал баъд аз хатми мактаби миёна. дар Амрико чанд сол хондед? 2 сол хондем. шуғли пистапарварӣ дар шумо аз куҷо пайдо шуд ҳамин идея, ҳамин фикр? ман вақте ки дар Эрон сайругашт мекардам, баъд маоши омӯзгорӣ камтар камӣ кард. ба ҳамин хотир мо фикр кардем ки дар тиҷорат машғул шавем. ҳар киро аз баҳри коре сохтанд, меҳри ӯро дар дилаш бигзоштанд. аз дасти ман тиҷорат кардан наомад. барои ҳамун мо давр задем дар дунё ки чӣ кор барои мо муносибтар аст.
вақте ки аз писта дарак ёфтем, хабар ёфтем, камтар иттилоъ гирифтем аз ҳамин кори писта, дидем ки пистапарварои Эрон яке аз одамои сарватмандтаринанд. дар Эрон бисёр боигарӣ асосиш баъд аз нефт писта буд ҳамон шабрӯз. ба ҳамин хотир мо ба писта даст дадем. ҳоҷи бобо, як саволи дигар. ба фикри шумо як гектар агар 500 дона шинонем, 5/4 мисол мегирем шинонем 500 дона, вақте ки 8 сол 10 сол гузашт, писта дар баҳра даромад, тахминан чанд пул фоида меоварда бошад дар ҳолате ки нағз ба бор биёяд, тибқи амин ахборотҳо, тибқи амин факту далелҳо? тибқи таҷриба, агар дарахт ба воя расад, дар синни 14-15 солагӣ ба авҷи аълои худ мерасад, яъне ки пурра ба воя мерасад. дар ин синну сол дарахтҳо вобаста аз наздик шинондан ё дур шинондан ҳосилнокиш баъзан фарқ мекунад. агар ки ғизо камтар расад, камтар метиҳад, не ки ғизо хуб расад, меваи хушк ҳадди ақал 10 кило иншоаллоҳ ки умедворем ки худованд тиҳад, то 15 кило. баъзе дарахтҳо аз инам зиёдтар меваи хушк метиҳанд, яъне ки як дарахт 10 кило иншоаллоҳ ки аз 500 дарахт 5 тонна, яъне ки 5 тонна метиҳад. ва агар ки $10 ам фурӯшем, хабаша иқтисоддона бояд $50,000 дуруст? як гектар. Як гектар. агар ки мо 10%ша гашта ба худаш сарф кунем, пору гирем, коркард кунем, абриска кунем, баъд ядахимикатҳо баъзан лозим мешавад, шакарак мезанад, шира мезанад ва истифода мебарем. агар 10%ша ба трактору коргар сарф кунем, умедвор ҳастем ки 90%аш барои иқтисодиёти хоҷагимон боқӣ мемонад. ҳоҷи бобо, шумо ниҳоли ҳамин пистаҳоро, пайвандаашро дар фурӯш доред? ҳозир пайвандӣ надорем. ҳозир ниҳолҳои мо бепайванданд дар парваришгоҳ. иншоаллоҳ ният дорем ки моҳи март пайванд кунем ва ино моҳҳои ноябри соли оянда, соли 2024 барои фурӯш иншоаллоҳ ки тайёр мекунем. нархаш чанд пул мешавад ниҳола? нархаш вобаста аз миқдоре ки мехаранд. агар бисёр харанд арзонтар метиҳем, агар камтар харанд нархи маъмулӣ, нархи муқаррар. фаҳмо. ҳоҷи бо, ба шумо як ҷоҳон ташаккур барои ин қадар меҳнатҳоятон, ин қадар пистаҳои базеб, ин қадар пистаҳои ширини бомаза. Ман аз инаш чашидам, бисёр бомаза будааст, инаш бирён будааст. як бор дига такрор кунед ҳоҷи бобо, ҳозир чанд кило бирёнаша доред, чанд кило якум сорташа доред, чанд кило ин пӯст-кардагашро доред? бале, тақрибан аз 500 кило бештар якум сорт дорем, 200 кило бештар бирён дорем ва 100 кило зиёдтар мағзи писта дорем. нархҳояшам гӯем як бора? нархҳояша метавонем гӯем, агар ки аз пистаи хом гирем барои шинондан, барои хӯрдан 165 сомонӣ, ва пистаи бирён 150 сомонӣ ва мағзи писта 180 сомонӣ. ана ҳамдиёрони азиз, боз кадоми аз номи ман муроҷиат кунад агар ба ҳоҷи бобо, ба гумонам ягум сум арзон мекунанд, агар аз номи гурӯҳи Ангур ва боғ, аз номи Искандар Розиқов, полковник, ана ҳоҷи бобо, ба шумо як ҷаҳон ташаккур, ба шумо умри дароз хоҳонам ва барои ин қадар як суханҳои некатон. ва дар охир ба навҷавонҳои мо чӣ гуфтанӣ ҳастед? кай шинонанд ин пистаро, дарахташро? барои мардум гуфтанӣ ҳастам ки ҳар касе завқ дорад, ҳар касе шавқ дорад, ҳарчи зудтар ниҳол парварӣ кунад, боғ парварӣ кунад, умуман боғ парварӣ, чун барои ба воя расидани ниҳолҳо як муддат лозим аст, фурсат лозим аст. баъзе дарахтҳо 4-5 сол баъд ба баҳра медароянд, баъзеҳошон 6-7 сол баъд ба баҳра медароянд. барои ҳамин ман тавсия метиҳам ки ҳарчи зудтар барои бунёди боғ шурӯъ кунанд ва беҳтарин мавсими шинондани ниҳолҳо ноябр-декабр аст, ки реша бо замин унс гирад. реша бояд ки бо замин ҳам суҳбат шавад, ҳам забон шавад, ки аз замин ғизо гирифтана шурӯъ кунад, ки то фасли баҳор аллакай ба нашъунамо сар кунад. агар ки мо ина дертар шунонем, моҳои март шунонем, шояд ки дар баъзе минтақаҳое ки ҳаво зуд гарм мешавад, ниҳоли навшинонда рутубати баданашро аз даст метиҳад, бухор мекунад ё ки барг мекушояд ва реша бо замин ошно ношуда
аллакай мушкил эҷод мешавад ки реша худашро мутобиқ кунад ба замин ва аз замин ғизо гирад ва нашъунамуша давом диҳад. Аз ин лиҳоз як дарахтҳо як бор сабз мешаванд ва баъд ва хушк мешаванд. яъне декабр бисёр муфид аст. ноябр декабр баъди ниҳол баргаша партофт, яъне ки ба хоб ки рафт ва бисёр вақти мусоид аст барои кӯчондани ниҳол. ҳамдиёрони азиз, дар охир ман гуфтани ҳастам ки ҳарчи ки шумо тезтар, ман ҳамин сол худо хоҳад ноябр охираш ба Турсия рафтани ҳастам, декабр ниҳолҳои ҳамин пистаро овардани ҳастам ва ҳарчи ки шумо зудтар аз ман дархост кунед, ба ман ба тамос бироеду ниҳоли ҳамеро аз ман дастрас кунед, ман тезтар дар моҳи декабр мебиёрам, шумо мешинонед ва соҳиби анамхел пистаҳои ҷонона мешавед. Худо хоҳад анамхел пистаҳои олиҷаноб мешавед, бо мазза. ва дар охир ҳоҷи бобо, бо як бор дигар ба шумо миннатдории худамро баён мекунам. хуш омадед ба хонаи ман ака. бовар кунед нури дида тоҷи сари ман дар осмон расед ки ин хел шахси мӯътабар хонаи ман ташлиф овардан. боз то вохири оянда ҳоҷи бобо, ман худо хоҳад бо шумо доим дар тамос мешавем. дар паноҳи худо бошед. ҳамдиёрони азиз, ба кадоми маъқул шудагӣ бошад, ин гурӯҳро падилитсия кунед, лайк монед ва ёру рафиқотонро ба ҳамин гурӯҳи мо ки бисёр гурӯҳи дарсӣ ҳаст таклиф кунед, то ки манам хеле пистапарваро дар ҷумҳурӣ бисёр шаванд. ҳоҷи бобо, як ҷаҳон ташаккур.